дар давраи раиси ташкилоти террористӣ экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ Будони Кабирӣ ҳанӯз то ҳодисаҳои сентябри соли 2015 45 нафар аъзои ҳизби террористӣ ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин содир карданд. соли 2010 раиси бахши ташкилоти террористӣ экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ дар ноҳияи Рашт Давлатов Ҳусниддин дар ҳайати дастаи террористии бародараш Давлатов Аловдин бо тахаллуси Алии Бедакӣ ба узви иттиҳоди террористии ҷамъияти Ансоруллоҳ Раҳимов Абдулло бо лақаби Мулло Абдулло 25 нафар хизматчиёни вазороти мудофиаро ваҳшиёна ба қатл расонидаанд. моҳи июли соли 2012 роҳбарони бахши вилоятӣ ва шаҳрии ташкилоти террористӣ экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ Маҳмадризоев, Сабзаалӣ ва Карамхудоев Шерик дар бетартибиҳои оммавӣ дар шаҳри Хоруғ иштирок намуданд. алайҳи мақомоти давлатӣ муқобилати мусаллаҳона нишон доданд.